ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас хуб, саҳат ва саломат ва сарбаланд аст, хонатон обод бошад. Бародарони азиз, тасмим гирифтем ду сар ғанаҷини фасонаки хушро бо пешкаши шумо бигардонем. Тамошо кунед бародарони азиз, ба хотири ҳамин моло лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Подписатсия кунед то ки наворҳои хуб ҷолиб бисёртар шавад. Бародарони азиз, инаи моли Шведия. Я рӯзи бозор ду тамхели овардем, ҳам чен 2 соата савдо шидан. Айнои қимсангиро овардем, бо ҳам ноҳияи қимсангир бачаҳо омадан харидан бурданд. Бародарони азиз, тамошо кунед, гусалачаи беҳад фасонай, ҳама шароитош дар ҷошай. Мол синадораки хуб, ба ҳамин гусалагӣ шуд чоч пари хуб дорад. Бародарони азиз, ина қафои мола тамошо кунед. ҳозир як шумо масъалаи аҳлишам нишон метиҳем. Тамошо кунед, ина сари ғанаҷина тамошо кунед, чӣ хел ғанаҷинаки базибай. Зот айда зот. Тамошо кунед, масъалаи аҳлишам нишон метиҳем. Бародарони азиз, ин масъалаи аҳли ғанаҷин. Бародарони азиз, ина чӯчакошо тамошо кунед. Бемалол мекапи чоч парша, ҳеҷ намега, намеҷанба. Масъалаи аҳлиш беҳад хуба. Ина синакоша мекапи, мекаши чоч парша. Хулоса ки масъалаи хурду хӯрокш ҳама шароитош дар ҷошай. Ягон камбудӣ надора аввалаш худо. Бародарони азиз, тамошо кунед, моли рақами 1 шведӣ. Моло қарор доранд бародарони азиз дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. ҳоҷати бисёр таъриф кардану гуфтанам нест. Мегзарем ба рақамои телефон ки рақамои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап, имо ҳаст. Метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародарони азиз, метавонед бия хона ай пеш бибинед. бародарон, касоне ки наздиктар бошанд метавонед бия хона да бибинед. ина картинка ихчамо стойкаи хуби хубам дорад. Масъалаи аҳлиш 100%, хурданшам 100%. Бародарони азиз, ягон камбудӣ надора. Аввалаш худо, ҳозираш да ягон камбудӣ надора. мо ҳамин рӯз ростигап харидорӣ кардем, овардем. Мегзарем ба рақами номери 2, моли Карпат. Бародарони азиз, ина моли рақами 2 мо Карпатай. Карпатурам беҳтариношай, корпуси хуб дорад, стойкаи хуб дорад, пешониш қашқа. Тамошо кунед бародарони азиз, нофи шам кашол фуромадаги. ин моли простой нест. бародарони азиз, ки мо аввалаш худо молои хуба пешкаш мо мегардем, навор мекунем. ҳар мола дар навор намегзорем. то ки бародаро тамошо кунед, беҳад чочпари хуб дорад. иш бо чочои хуби хуб дорад. масъалаи аҳлишам беҳад аҳлай мол. ина тамошо кунед бародарони азиз, ина синаакша меқапе мира. тамошо кунед чӣ хел чочпари хуб дорад. ина ягон камбудӣ надора. бародарони азиз, меқапем, тамошо менед, яби чочпари хуби хуб дорад. бовар ки чӯчакои дарози хушрӯе дорад ки чанд қим. инам бародарони азиз, ягон ҷои ваҳм воҳимаш нест. ина нофи ғанаҷина чӣ хел кашоли хушрӯе. ина ба ноф шай бародарон, баро ки моли хуб ҳамин зодора ноф доранд. аслан як нишонаи калоншавии мол ҳамин ноф шай. ина бародарон аст, тамошо кунед, ҳар ди моло дар ҳолати хуб қарор доранд. дар шаҳри Бохтар. бародарон, адреси мо шаҳри Бохтар, маҳаллаи Зархез. метавонед бия хона да бибинед. ина қафои мол. бародарони азиз, ягон чӣ надоранд, 100% моланд. бародарони азиз, мо қимат намегӯем, нархҳои дастрас 11300 сомонӣ муомила доранд. бародарони азиз, доставка ба территорияи шаҳр ноҳияи вилояти Хатлон. ройгон ҳисоби сомонаи канали Бохтар Сити. ина номери 1 мо 11300 сомон. рақами 2 ина бепауза беш тамошо кунед. ишам бародарони азиз 11300 сомон муомилаи хуб доранд. занг бизанед, харидорӣ кунед. дар зери комментария фикри ақидаҳои худтонро бинависед. бародарони азиз, суханҳои хуб бигӯед. лайка, подписатсияро фаромӯш накунед. бародарони азиз, то наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. худованд ҳамаи шуморо бародарони азиз нигаҳбон бошад. дар паноҳи Аллоҳи бузург.